тоҷикистон дар шохиси ҷаҳонии дониш ки барномаи рушди созмони милали муттаҳид гузаронидааст, миёни 133 кишвари ҷаҳон бо касби 36.1 хол мавқеъи 111-умро ишғол намудааст. бар асоси ин раддабандӣ, ин нишондод дар байни кишварҳои Осиёи марказӣ пасттарин ҳисоб мешавад, ки ба гуфтаи баъзе донишмандон ба воқеият наздик аст. сабаби поин рафтани ҳам дониш, ҳам костани омӯзгорон ва ҷаҳониён маълум ки дар ин ҷо ҷанг шуд. Дар Тоҷикистон ҷанг шуд ва баъд аз ҷанг муаллимони зиёд ба ҷумҳуриҳои дигар рафтан, хусусан ба Россия, ба дигар мамлакатҳои ҷаҳон ҳам рафтан ва мактабҳо бимуаллим мунқариб. ва барои он ки мактаб аз ҷунубиш намонад, хонандаҳои синфи мактаби миёнаро тамом карда ро ба муаллимӣ ҷалб карданд. дар давраи соҳибистиқлолии Тоҷикистон мактабҳои зиёде сохта шуданд, вале таъмини онҳо ба омӯзгорони касбӣ аз мушкилиҳои боқӣ мемонад. чанд омӯзгор дар суҳбати бидуни сабт қайд карданд, ки бо вуҷуди талоши онҳо шогирдон на ҳамеша дар фикри донишандузианд. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон мавзӯъро шарҳ надод ва тамосҳои ба такрори мо низ бенатиҷа монд. раҳбарони ин ниҳод дар нишастҳои расмии худ аз вазъи таълиму омӯзиш борҳо таъриф карданд. сокинон дар бораи сатҳи донишу донишандузӣ дар кишвар назарҳои гуногун доранд. сатҳи дониш суст шуда кам мешавад. нағз мисол муассисаам нағз дарс метиҳам, фарзандомонам хуб мехонанд, маълимоам ҳама хушрӯ дарс метиҳам. аз назари ман сатҳи саводнокӣ бигӯем ки ба поён рафта истодааст, хато намекунем. барое ки ягон мебинӣ саводнокӣ ягон хати савод надорад. бе илм бе маърифат ҷомеаи мо пеш намеравад. аз вазъи таълим дар донишгоҳҳо низ борҳо нигаронӣ шудааст. 3 сол пеш президент Эмомалӣ Раҳмон барномаҳои таълимиро танқид карда буд ва гуфта буд, ки барномаҳо кӯнанд ва аксар омӯзгорон системаи нави кор бо донишомӯзонро намедонанд ва ниёз ба ислоҳот аст. бархе коршиносон бар ин назаранд, ки дар низоми маорифи кишвар ҳанӯз ислоҳоти ҷиддӣ сурат нагирифтааст, то ба сатҳи таълиму омӯзиш таъсир гузорад.